طبق اطلاع агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимаи аввали моҳи март вазъи ҳаво дар ҷумҳурӣ асосан тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. Дар ин муддат боришот ба амал омада, ҳарорати ҳаво нисбатан пасттар мегардад. ҳамкоронамон аз вазъи омодагии сохторҳои роҳдории шаҳр гузориш омода намуданд. фасли зимистон баҳорро бо беҳтарин неъматаш пешвоз гирифт. мувофиқ ба ҳисоби рӯзҳои тақвимии солшумории милодӣ, зимистон ба итмом расид. ин фасли сармо дар охирин рӯзи ҳукмронии худ барфро дар сарзамини мо арзонӣ рехт. бо ин тартиб зимистони соли 2024 дар хотираҳо боқӣ хоҳад монд. пешвоз гирифтани фасли баҳор бо сафедии барф ҳам фоли нек маънидод мешавад. ҳарчанд мутахассисони агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боришотро пешгӯӣ карда буданд, вале дар муддати кӯтоҳ ва бо суръати баланд бориши онро касе интизор набуд. нимаи дуюми рӯз барф дар душанбе бо суръати баланд борид. обу ҳавошиносон мегӯянд, боришот то 4 март идома меёбад ва ҳарорати ҳаво дар ин муддат то 6 дараҷа сард мешавад. дар натиҷаи боридани барф ва сардшавии ҳаво дар роҳҳои мошингард яхбандӣ ба вуҷуд меояд. барои пешгирӣ аз яхбандӣ ва таъмин кардани бехатарии ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои мошингард, кормандони раёсатҳои истифодабарии роҳҳои навоҳии шаҳри Душанбе навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карданд. техникаҳои роҳдорӣ омодаи кор ҳастанду ҳар лаҳза роҳҳои мошингардро аз барф тоза мекунанд. زیاده از 37 تکنیکای دیگر در کوچه و خیابان‌های حدود ناحیه برای تازه کردن راه‌های کوچه و خیابان‌های حدود ناحیه کار کرده شدند و باز در این ردیف پوشیدن مواد ضد لغزش هم در مد اول گذاشته شده است که 157 تن مواد ضد لغزش الکی در کوچه و خیابان‌ها پوشیدیم. کوشش کرده شدیم که این روند کار را ادامه دهیم و به خطری رانندگان و اشتراکچیان حرکت در راه را تامین نماییم. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе мувофиқ ба нақшаи корӣ ва вазъи мавҷуда корро ҷонок карда, ба пошидани маводи зидди лағжиш ва бо белҳои механикӣ тоза кардани роҳ аз барф бартарӣ доданд. тоза кардани роҳҳои пиёдагардӣ ва афшондани барфи дарахтон аз ҷумлаи корҳои дигари шабонарӯзии кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо ба шумор меравад. аз маркази боду ҳавосанҷӣ шаҳр ба мо муайян карданд ки тӯли як ҳафта мешавад ки боришоти барф дар назар дошта аллакай боришоти шиддатнокии барф ҳамин рӯз муайян кард ки чӣ қадар кормандонро мо зарур шумордем. зиёда аз 840 нафар роҳрубон дар кӯчаву хиёбонҳо барои тоза кардани пиёдагардҳо ва барои тоза намудани дарахтон аз барфҳо ки осеб набинанд сафарбар шуданд ва имрӯз мо дар техникаҳои пошандаи маводи зидди лағжиш аллакай кормандони маъмуриятро ҷалб намудем. нимаи дуюми рӯз роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино баробари суръати резиши барф техникаҳои омодакардаи худро ба роҳ бароварданд. баъди тақсимоти кӯчаву хиёбон ва ҳудудҳои маъмурӣ, кормандон ба иҷрои нақшаи корҳо сафарбар гардиданд. техникаҳои соҳавӣ маводи зидди лағжиш пошиданду мошинҳои дигар бо белҳои механикӣ роҳҳоро аз барф тоза карданд. طبق اطلاع агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимаи аввали моҳи март вазъи ҳаво дар ҷумҳурӣ асосан тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. дар ин муддат боришоти борон ва барф пешгӯӣ шуда, ҳарорати ҳаво нисбатан паст мегардад. طبق пешгӯи пешакӣ дар моҳи март дар шаҳри Душанбе то 4 ҳаво ноустувор бурдани боришот дар баъзе ҳолатҳо барфи тад ва баъдам борон пешгӯӣ карда мешавад. рӯзи 4 аллакай дар шаҳри Душанбе ҳаво бебориш, рӯзи 5 асосан бебориш ва эҳтимол аст ки 6, 7 ва 8 март боз дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда асосан беборишам пешгӯӣ карда мешавад, вале дар баъзе ҳолатҳо боришоти навқадар шиддатнок низ пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимол аст ки дар шаҳри Душанбе боз рӯзҳои 10, 12 ҳавои абринок боридани боришот
خواهد برید. متخصصان агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси таҳлил ва омӯзишҳои худ рӯзҳои 4 ва 5 мартро ҳавои бебориш пешгӯӣ мекунанд. дар шаҳри душанбе нимаи 2 моҳи март ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда туманфароӣ, боридани борон ва шиддат гирифтани боришот ба вуҷуд меояд. бо сабаби ба амал омадани боришоти шадид рӯзҳои 1 то 4 марти соли ҷорӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилояти суғд ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хавфи сар задани зуҳуроти тарма боқӣ мемонад. дар душанбе бошад ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда бо шиддат боридани барф дар назар бурда тормеғ мефарояд. эҳтиёткор будан дар ҳама вазъи ҳаво ба манфиати кор аст.